ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. влоги имрӯзаи мо дӯстони азиз мураббои себи тайёр кардем. хостам ба шумо видео кунам. видеои моро то охир тамошо кунед дӯстони азиз. ман ҳамаи себҳоро тоза кардам. дар ин ҷо дӯстони азиз 2 коса себ, 2 коса себ ва 1.5 коса шакар илова мекунам дӯстони азиз. дар ин ҷо дӯстони азиз 2 литр об ҳаст ва ҳамаи инро омехта мекунем дӯстони азиз, якҷо мекунем. ҳамаашро ба об меандозем ва як бор ҷӯшонида мегирем дӯстони азиз то саҳар меистад. дар муддати 8-12 соат меистад ва баъд дӯстони азиз бо як бори дигар меҷӯшонем саҳари. ана бинед дӯстони азиз, дар алоби паст меҷӯшонем то ин ки ғафстару болаззаттар шавад мураббои мо. шумо метавонед як дона соки лимонро ҳамроҳ кунед или худи лимонро реза карда ҳамроҳ кунед. ман худи лимонро ҳамроҳ кардам. анакун дӯстони азиз мураббои мо дар алоби паст ҷӯшида истодааст, тайёр шуда истодааст. анакнун то хунук шуданаш меистем, баъд маҳкам мекунем.